дар пайи зилзилаи 8 октябри дар кишвари ҳамсоя Афғонистон 2053 нафар ҷон бохта, зиёда аз 9000 нафар захмӣ шудаанд. Ба гуфтаи намояндагони ҳукумати Толибон, теъдоди зиёди қурбониён дар вилояти Ҳирот ба қайд гирифта шудааст. Ҳамчунин шумори зиёди одамон бенишон гардиданд, ки ҳоло ҷустуҷӯи онҳо идома дорад. шиддати зилзилаи маргбор ба 6,3 дараҷаи Рихтер ба қайд гирифта шуда, 1328 хона вайрон ва ё зарар дидаанд. Дар ҳамин ҳол мардуми осебдида интизори кӯмак ҳастанд ва ҳар замон таконҳои пайи ҳамин зилзила онҳоро нигарон кардааст. ҳатто бархе мардум хонаҳояшонро тарк карда ба вилоятҳои дигар кӯчидаанд. дар ин навор яке аз қурбониёни заминларзаи Ҳирот дида мешавад, ки пас аз ҳодисаи ахир дар ин вилоят 14 узви хонаводаашро аз даст додааст. идомаи хабарро аз сомонаи пресс TG пайгирӣ намоед.